Сар кардем гавои гусаладор. Панҷум гусала шудааст, гунаҷин. Нарх ширш 5 литр. Мана 5 литр шир, мана синаш. Нархini qancha dedingiz? Uni bozorda nech qildi? Uni narxi 13000, bozor 10000 narxida است. Nagoy gusaladori navbati yakun gusala shudaaст, гунаҷин. Гусалашо бинед. Нархиш 14 гуфтаста, камтар қимат гуфтаста. Акун бозор чанд кида o'zim mepursim. Suti qancha buni? 5 litr shir do'shtasiz. Bozor nech qildi? Bozor 95 narxida است. 9500. Nagoy gusaladori navbatimo. Duyum gusalash. Shirish chand bo'sha? 8 litr shir. Zirashti dan время 8 litr shir. Bu qancha g'unajin bachash? Sema g'unajin das mana. Buni parodasha Karpatay. Bozor chand kadira? 13000 bozor narx kadar buni. Go'y gusaladori navbatimon original nigov. Sevim gusalash das g'unajin. Masina shabine. Bu şir şamefana, bu çanta şir medat oluşa. Masina. Şiriş çanka yaka? Şiriş. 12 litr. 12 litr şir doştast. 18000 rupiya savdo meshava. Çanka na bozorda 15000 kada istameda. 15000 da nadadam. Nagoy gusaladori navbatimo. Sevim gusalashimdas bu qacha. Yaruzda 4-5 litr shir, narxi 11000. Bozor nech qildi? Bozor 10000 bozor narxi. Qisirana? Anachin gusala damo. Гунаҷинои сементал. Дахмо абдасоли 1 сола ҳам нашидааст. 11000 ифтеста савдо мешавад. Бозор 9000 то 9500 нархидааст. Ҳардушам гунаҷини сементал. Nagoy gusaladori navbati. Чандум гусалаши? Duyum gusalash ay. 8 ta shir dora. 8 litr shir. Bu qacha g'unajin? G'unajin. Bozor 9000 kesa. Bozor 9000 narxidast. Shuma chand guften? Shuma. Nohini. Nohini guftasiz shuma. Mana. 8 litr shir. Marhamat. Apa gov bujish. Govi Karpat. Seta gusala kadagi budas hozi qisiray. Narxish 18000 bu savdo meshava. Na gunajino yosh hardsham qisir budas. Shad 45 ufteста bozor 41 42 to 40 narxidas hozi kalonisham mepursem. Ey kalonisha. Isha chand kadaka? Ира чанд кад бозор? Ира чанд кад? 55. Иша калонча 54, 55 бозор нарх када иста. Қисира? Гунаҷини зоти қисир будааст. 1.7 моҳ. 9000 гуфтаста бо савдо мешавад. Бозор 77, 78 нарх када иста буда. 77 надоду мега. Гунаҷин гусала гунаҷин. Нархиш 38 будааст. Бо савдо мешавад. Бозор то 31 нарх кадааст.
4100 сум бузургкадай надодааст. ва гунаҷини навбатимон гунаҷини ёш нархаш 38 будааст, савдо мешавад. бузург 34-35 нарх кардааст. баланди баландаш то 35 рафт мегӯянд. дута гунаҷин нархаш 4000 савдо мешавад. бозор чанди кадака? Bozor 25. ҳар душа 27 бозор нарх кардааст. ҳар душам гусалаи гунаҷин. гусала гунаҷина гунаҷин 3000 будааст, бо савдо мешавад. бозор чанд кадагиша намедонам. биче ҳакам 5000 гунаҷин қисир 5000 савдо мешавад. бозор чанд ка? 4400 бозор нарх кардааст. ира гоҳи гусаладори савдошидагӣ чорум гусалаш гунаҷин будааст. 10 литр шир дора гуфта соҳибиш фурӯхтааст. 9400 савдо шидаанд. дай брат харидагиай на синаш. гунаҷинои ёш гунаҷинои зотӣ 6000 будааст, савдо мешавад. бозор чанд кадагиша нагуфт, ҳар хел нархи деста буда. ай 4.5 боло. сета гунаҷин. гунаҷини фарбе 8000 будааст, бо савдо мешавад. қисирай бозор то 73 нарх кардааст. 7300 бозор нарх када надодааст. гунаҷина ва гусала гунаҷин будааст. нархаш 2500, бозор 2000 нарх кард мега. 2000 да надодааст. гусалаи майда. и буқача чи? Kaça sevinime bozor 32. ин буқача 3500 будааст, бозор 32 нарх кардааст. якта гунаҷин, якта буқача гусало чанд кадира? 33 кадааст бозор. и буқача 28 а? о иша 28 26 28 там не иша 33. и буқача? и буқача да сета гусола. ира чанд гуфти? 28. ва иш чи байнанги? 23. ва иш чи? 35. бозор чанди кард инора? 25. иша чи? 19. ира чи? 32 бозор нарх кардааст. як гуноҷин, якта буқача 3500 будааст, бо савдо мешавад. бозор чанд кадагиша нагуфт. 35 будааст. и сафедшам намедонем, ишам нархша нагуфт. на дута буқача ёш 4000 будааст. 4000 сомонӣ бо савдо мешавад. бозор ҳар душа як ҷоя 7000 кадааст. дута буқачара 7000. на дута буқачаи ёш 4000 савдо мешавад. иша 32 кадааст тарғела. иша 35 нарх кадааст. сиара 4000 гуфтестам. савдо шид манаи буқао буқачаҳои ёш 46 ними рафтааст. ҳар душам 4650 сомонӣ савдо шудааст. наи дуташ сунда майдош будааст. ҳозир нархошона мефаҳмем. Türkmenlerden Clinton bor. 1 kilo kundurib Qacho. bergan yo'q dedi. Shunday semirib ketdi karpasi. bular qanchadan aka? Qaysini? 4050 qilyapti bozor. 4050, 33, 35. 35. İşa zarça 4050, işa
32, ish 35 bozor narxida است.